ма вазни сабукро пачақ мекунам. Ана бо ҳамин суханҳо Нурулло Алиев интервюи худро баъд аз муҳориба оғоз кард ва дар ҳақиқат дӯстон, акнун дар вазни сабуки UFC ситораи нав, ҷавон ва ҷанговари хатарнок пайдо шуд ва номи ӯ Нурулло Алиев аст. бори дигар ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар ин навор барои шумо интервюи Нурулло Алиевро тарҷума кардем. биёед тамошо мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. барои соҳиби шартномаи UFC шудан туро табрик мекунем. ман мефаҳмам ки ту эҳсосотӣ, аммо гӯй ки худро чӣ гуна ҳис мекунӣ. ман худро хеле хуб ҳис мекунам. гӯё ки ҳамаи ин хоб аст. намедонам, ман ҷавонам. медонӣ, ин ҳиссиётҳоро бо сухан гуфта намешавад. ҳамаи мухлисони тоҷик туро дастгирӣ мекунанд. ту дар Инстаграм наворҳои онҳоро дидӣ? ҳамин ки ма вазни даркориро кардам, халқи ма 2 рӯз шуд ки хоб нестанд. ҳама интизоранд, ҳатто мусафедҳо, кӯдакони майда, момоҳо, бобоҳо, умуман ҳама интизор буданд. 2 рӯз ҳеҷ кас хоб нест. ҳозир дар он ҷо соат 7 саҳар аст. ҳама ба берун баромада ғалабаи маро ҷашн гирифта истодаанд. дар Тоҷикистон ҷанговарони хуби дигар низ ҳастанд. баъди ин ғалаба ва шартномаи ту, ба фикри ту ин кор роҳи дигар ҷанговарҳои тоҷикро кушода мекунад? албатта, ин кори хуб аст. ман мехоҳам ки ватани худро машҳур кунам, то ин ки Тоҷикистонро низ шиносанд. кишвари маро Тоҷикистонро шиносанд, ки дар он ҷо низ ҷанговарони хуб ҳаст. ман фикр мекунам ки баъди ин баромади ма ва шартнома бо UFC, бисёри тоҷикҳо ба ин ҷо меоянд. умедворам. баромади ту хуб буд. худи ту оиди баромада чӣ фикр дорӣ? ман умуман барои дигар рақиб омода шуда будам. ман ҳатто намедонистам ки Ҷош Уик кист. чӣ хеле ки ман гуфтам фарқ надорад, ҳатто агар ки Кинг Конг бошад. ман ҳатто як муҳорибаи ӯро тамошо накардам. 4 рӯз пеш аз ҷанг аз ман пурсиданд ки бо ӯ меҷангӣ. ман розӣ шудам ва баромада ҷангидам. хеле шавқовар аст ки ту дар карьерат ғалабаҳои фавран кам дорӣ. баъди чунин ғалаба худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? медонӣ, дар амрико не, дар дигар ҷой, масалан дар Осиё, вақте ки ту 3 раунд меҷангӣ, ин дурахшон аст ва ба ҳама маъқул аст. аз ҳамин сабаб муҳорибаҳои ма дар он ҷо доимо тамоми 3 раунд мешуд. аммо агар ки финиш дар кор боша, ман тайёрам ки любой касро фавран шикаст диҳам. ҳозир акнун ту дар UFC, гӯй ки кай баромад кардан мехоҳӣ? шояд дар сарат номи ягон рақибро дорӣ? ма ба Дана Вайт гуфтам ки ба ман якбора рақиб аз топ 15 деҳ. ман тайёрам. дӯстон, худи шумо киро рақиби навбатии Нурулло акнун дар октагони UFC дидан мехоҳед? метавонед фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.